мавсими имсолаи футзали касбии мамлакат дар қиёс ба соли пор хеле пуршарушур гузашт. албатта ин шӯрушаро пеш аз ҳама ду даста сипар ва соро таъмин мекарданд. раҳбарияти сипар ба хотири амалӣ намудани орзуи ҳамешагӣ дастёбӣ ба унвони чемпионӣ мураббии пуртаҷрибаи сербӣ Деян Дедовичро ба даста даъват кард ва ин масъулияти дигар дастаҳо ба вежа сороро дар роҳи чемпионӣ даҳчанд мекард. зеро сипар ҳамчунин як қатор бозингарони ҳирфавиро низ ба даста даъват намуда барои чемпионӣ талош кард. дар охири мавсим дастаҳои сипар, соро, карон ва помир ба чоргонаи беҳтарин шомил шуда миёни ҳам рақобат намуданд. сипар бо карон ва соро бо помир бозӣ карданд. сипар ва соро дар ин муқоиматҳо ғолиб омада миёни ҳам силсилаи бозиҳои иборат аз се ғалабаро баргузор намуданд. карон ва помир бошад барои мақоми сеюм мубориза бурданд. дар ин муқоимат помир ғолиб омада мақоми сеюмро касб намуд. карон бошад ҷои чорумро гирифт. бар тибқи қуръакашӣ ду бозии аввал дар майдони сипар баргузор шуд. дар қисмати аввали бозӣ душанбегиҳо ба дарвозаи сипар ду гол заданд, аммо ба сипар муяссар шуд ки дар қисмати дуюм комилан аз тактикаи дигар кор гирифта се туп ба дарвозаи соро бизанад. баҳодур хоҷаев, ориф булакӣ ва меҳрон ризопур тавонистанд ба сипар пирӯзӣ биёранд. ин аввалин ғолибияти сипар дар дидорҳои имсолаи сипар ва соро буд, зеро бозиҳои мавсим бошанд бо ҳисобҳои якхелаи 3-3 анҷом ёфта буданд. пайрав воҳидов аз бохти бозии якум хулосаи даркорӣ бароварда дар бозии дуюм нақшаи бозии худро бар муқобили дастаи Дедович комилан дигар кард ва ин дигаргунӣ ахиран самар овард. бозии дуюм бо ҳисоби ҳангуфти 9-2 ба фоидаи соро анҷом шуда интригаи силсиларо нигоҳ медошт. акнун бар тибқи тартиб ду бозии дигар дар душанбе дар майдони соро баргузор мешуд. дар хуҷанд як бозӣ ба нафъи сипар ва як бозӣ ба нафъи соро компания ба анҷом расид ва инак имрӯз дар ин ҷо ду бозии тақдирсоз баргузор мегардад. дар сурати дар ҳар ду бозӣ ғолибият ба даст овардани соро компания ин даста бори дигар унвони чемпиониро ба даст хоҳад овард. ин маврид ҳар ду даста дар ҳоли якхела буданд, зеро ҳамагӣ як ғолибиятӣ доштанд. бартарии соро дар он буд ки дар майдони худ бозӣ мекард. душанбегиҳо аз дақиқаҳои аввали бозӣ аз фишори махсус кор гирифта ҳарифро маҷбур мекарданд ки дар нимаи майдони худ тӯбро аз даст диҳад. аммо иқбол воситзода сороро дар ғафлат монда тӯби ягонаи сипарро ба дарвозаи Фирӯз Бекмуродов ворид кард. аз ин баъд соро ба худ омад ва Вахтан Кеклия 1 гол ва Умир Қузиев 2 гол ба дарвозаи сипар зада ҳисоби бозиро 3-1 намуданд. сипар муқоимати сахт мекард, аммо соро бо дастгирии мухлисони худ ба пеш мерафт ва ахиран ин бозиро низ ба фоидаи худ анҷом дод. бозии имрӯза аввали бозӣ бисёр душвортар буд барои мо, барое ки дар қисми якум ҳариф ба мо бисёр фишор овард ва аз баромадан аз қисми майдони худ мушкилӣ кашидем, лекин ба шавон ҳамон ҳадафу мақсадҳое ки пеш аз бозӣ гузошта будем дар қисми аввал тонистам ва пеш баромадем ва дар қисми дуюм бозӣ сабуктар шуд ба мо. ва ин ҳоли вай нест, паго як бозии дигар аст, як қадами дигар кардем барои қаҳрамонӣ, лекин бозӣ аз ҳолатонанда пагоҳ мешавад. бозии имрӯза ба суди ҳариф анҷом шуд. онҳо хеле хуб бозӣ карданд. мо натавонистем ҳамин ҳолатҳои худро хуб истифода кунем. ҳамаи чиз дар бозии пагоҳина ҳал хоҳад шуд.
бозии дирӯза бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи дастаи Соро компания ба анҷом расид. Инак бозии чорум ва дар сурати ғолибият Соро метавонад ки унвони чемпиониро ба даст биёрад. Вагарна як бозии дигар дар Хуҷанд баргузор хоҳад шуд. Соро ба ин бозӣ дар ҳоле ба майдон меомад ки то расидан ба марҳилаи чемпионӣ ҳамагӣ як қадами дигар монда буд. Сипар бошад баъди бохти дирӯза кори худро боз ҳам мушкилтар кард. аз ду қисмати майдон мухлисон дастаҳои худро ба пеш меронданд. нахуст Некрӯз Али Аҳмадов ва Собир Гулаков ва сипас Файзалӣ Сардоров дарвозаи Сипарро рахна карданд. Меҳрони Ризопур бо 3 голи Соро як ҷавоб гуфт. дар қисмати дуюм Деян Дедович бештар ба бартарии як бозингар бозӣ мекард то ҳисоби бозиро баробар кунад. аммо Соро хело моҳирона дарвозаи худро ҳифз кард ва ахиран ин бозии тақдирсоз бо ҳисоби 5-2 ба фоидаи Соро анҷом шуд. дӯстони азиз, инак бозӣ ба анҷом расид ва ғалабаи сеюми пайҳами Соро ба онҳо имкон дод ки унвони чемпиониро дар мавсими соли 2019 ба даст биёранд. Ва сармураббии дастаи Соро компания Пайрав Воҳидов, Пайрав, сараввал муборак бошад ва мушкил буд аслан ба ҳамин ҳад расидан. раҳмат барои табрикот. беҳад мушкил буд. худотон дикан ҳар бозиҳо бисёр тезатун буданд. ҳарифам рақиби хуб буд. мо кӯшиш кардем ки ҳамон қаҳрамоние ки соли гузашта буд ҳамонро нигоҳ дорем. аз одааш баромадам, бачаҳо нақс бозӣ кардам, ҳамон чизе ки буд. чӣ нақшае доштем, ба нақшаҳо тонистем расем. Хуб, дар ҳамин сол муқобили Сипар аслан ҳамон ҳарифи асливу усулӣ ки шумо буд, аз чӣ тактика истифода кардед ки ба ҳамин чиз шарафёб шудед аслан? зеро онҳо бисёр дастаи пурқувватанд, албатта сармураббии хело ҳирфавӣ ҳам оварданд. чӣ сир буд дар ин? дастаи хуб аст, пурқувват аст, муроғибаиш пурқувват аст, лекин мо қаҳрамон мо шудем. мо сахттарем, мо пурқувваттарем. кадом бозӣ Шарофдин аз ҳама мушкил буд? рости гап имрӯз дар ҳоли оне ки он эҳсосоте ки моро фаро гирифтааст, фикр мекунам ки ҳамаи мушкил бозиҳо 4 бозӣ ки дар қисмати финалӣ мо бозӣ доштем бозии мушкил буд, аммо ба фикри ман мушкилтар он бозӣ пеш аз ин буд. бозӣ ки дирӯз мо бозӣ кардем, дирӯз умуман дастаи рақиб хеле хуб дар қисмати муҳофизати бозӣ сахттар бозӣ кардан ва барои мушкилӣ овардан. имрӯз фикр мекунам як каме он як қадаме ки монда буд барои мо осонтар буд. Он рӯҳи ҳамон ҳолати равонии дастаи мо хубтар буд, чун мо дар назди мухлисони худ бозӣ кардем, дар хонаи худ бозӣ кардем ва ин ҳама ино мусаллам аст ки дар бозӣ таъсири худро мерасонад. ба андешаи коршиносон сатҳи чемпионати имсола дар қиёс ба мавсими гузашта хело баланд ва муқовиматшадид буд. умуман сатҳи чемпионати имсола солҳои қаблӣ фарқ дошт, баланд буд ва дастаҳоам пурқувват буданд. 4 дастае ки дар қисмати финалӣ буданд хеле дастаҳои пурқувват буданд ва албатта дастае ки дар финал бо онҳо бозӣ кардем, дастаи Сипари Хуҷанд бо сарварии мураббии сербиягӣ ки хеле таҷрибаи Деян Дедович ки хеле таҷрибаи бой доранд, пурқувват буд. аммо ғолиб касе мебошад ки боз зуртар аст ё ки иқболам бахтам баландӣ мекунад. ман фикр мекунам ки шумо чуне ки худатон дидед, имрӯз бачаҳои аксаро гардан аз рақиб хубтар бозӣ кардан ва заҳмати шабонарӯзӣ ҳам гуфтан мумкин аст, заҳмати ҳамон давомноке ки роҳбарати даста, ситоди мураббиён ва худи бозингарон кардан тӯли як сол имрӯз самарашро дод ва мо хушбахтона боз чемпиони ҷумҳурӣ гардидем. хуб, чемпион ки шудем, акнун бачаҳоро озод мекунед, истироҳат мекунед, чӣ нақшаҳо аст? бачаҳо истироҳат мекунанд, барое ки 7 нафарашон дар тими мунтахаб ҳастанд ва тайёриро баъди бозиҳои интихобии давраи чемпионати Осиё сар мекунад. усулан ин чемпионӣ барои Фирӯз Бегмуродов чемпионии шашум аст. 4 маротиби дигар Фирӯз бо дастаи DC Invest ҳам чемпион шуда буд, инак 2 соли пайҳам бо дастаи Соро компания. ҳамин таҷрибаҳо аслан даст додан ки шумо чемпион шавед.
албатта таҷриба дар якчанд мусобиқаҳо иштирок кардем, дар Қазоқистон дар мусобиқаи олимпик иштирок кардем, чемпион шудем ва дар ҷоми миллатҳои Осиё иштирок кардем. Дар он ҷо хеле таҷрибаи зиёд гирифтем ва бачаҳо хуб машқ карданд. бо мураббӣ якҷоя гӯш кардем, хуб машқ кардем ва легионерҳо низ ба мо хеле ёрӣ расонданд. сарҷам шудем, аммо бозиҳоро ба бозиҳо ғолиб омадем, чемпион шудем. фирӯзҷон, кадом бозиаш аз ҳама бозии мушкил буд дар ҳамин 4 бозие ки пушти сар кардем? бозии мушкил, ҳама бозиҳо мушкил буд. бозии аввал бояд ба ғолибияти мо ба анҷом мерасид, аммо камтар нофаҳмиҳо шояд буд. мо аз 2-0 ба бохт рӯбарӯ шудем, вале сархам накардем. дар бозии дигар ки баъд аз он буд, хуб сарҷам шудем, як бо тайёрӣ хуб баромадем ва бо ғалабаи калон сазовор шудем. фирӯз, гуфтан мумкин аст ки имрӯз ҳамин дастгирии мухлисо шуморо кӯмак карданд? албатта бе мухлисо намешуд. мухлисо хеле хуб, мо якҷоам ва як даста мухлисон, албатта шашум одам дар майдон буданд, хеле хуб. ин ғолибият аз мухлисонам, гӯем хато намекунем, аз мухлисон буд. саломат бошед, муборак бошад барои шумо як бор дигар. Трудно было в финале, очень сильный соперник у нас попал. Я хочу поблагодарить своей команде и поздравить их. Они до конца боролись и заслужили эту победу. Я им поздравляю. мо дастаро хеле хуб дастгирӣ кардем. мо ҳам мехоҳем ки сорои мо фақат чемпион бошад дар ҳамин чизо. мехоҳем дар лигаи чемпионҳо ҳам хуб баромад кунем. сахт эҳсос мешуд дастгирии мухлисон? бениҳоят сахт. ман аз номи худам, аз номи раҳбарияти даста, аз номи тамоми бозингарон ташаккуру сипоси беандоза ба тамоми мухлисоне ки моро омода дастгирӣ кардан мерасонам. албатта мухлис як қувваи бузург аст дар бозӣ, ки ба натиҷаи бозӣ ҳатто ки гуфтан мумкин аст ки таъсир нарасонад. инак мавсими имсолаи футзали касбии мамлакат бо ғолибияти дастаи соро компания ба анҷом расид ва ин даста соли оянда тоҷикистонро дар лигаи чемпионҳои Осиё муаррифгар хоҳад шуд. хуб, инак ғолибият дар ин мусобиқа албатта имкон медиҳад ки ба лигаи чемпионҳо роҳ ёбем. хуш, нақшаҳо чӣ гунаам пас? нақша имсол дар лигаи чемпионҳо якум бор баромад кардем ва ба 10-гонаи дастаи беҳтарин шомил шудем. имсол кӯшиш медиҳем ки аз гурӯҳ бароем ва бо натиҷаи беҳтар нишон диҳем. як бор дигар муборак бошад барои шумо. муваффақият дар бозиҳои оянда. ташаккур, саломат бошед. сипар бошад имсол низ хеле муқоимати сахту шадид нишон дод ва барои ғолибият ҳама чораҳоро андешид. аммо чӣ чизе дар ин гирӯдор ба онҳо нарасид ва боварӣ аст ки соли оянд нуқсу иллатҳои мавҷуда бартараф шуда, сипар боз ҳам барои чемпионӣ мубориза хоҳад буд. ҳоло бошад соро шаҳди ғолибият мечашад ва ин ғолибият ҳалолашон буд. барномаи футболи тоҷик ҳайати мураббиёни бозингарон ва кулли мухлисону ҳаводорони дастаи сороро ба ин музаффарият муборакбод мегӯяд.